ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Квартираҳои коробка аст аз 95 000 сомон ва квартираҳое ки тайёре ки бо ҳама чизи чораш 160 000 сомон ки дӯстон пешкаштон мегардад. Хоб, видеонавори мо дӯстон то охираш тамошо кунем. Ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависен ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корае. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда пешкаштон мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ ёки квартира, замин ёки ягон чизга барои реклама дошта бошен, метавонем ки дар номерои имо ватсап роӣ кунем. мо дар видеои оянда реклама мегузорем. хоб, курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошем видеонавори моро дар имо ватсаптон падилиса кунем. мо бошад навора сар мекунем, рафтем. Якм хонаи фурӯшӣ. хоб, якм хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар совхози Файзали якум. хоб, обшим 6 сотиқ замин дорад ки 14 хона кардагӣ тайёрае. яда дар хонаш тайёра, дар дигараш яъне ки шикатор кардагӣ аст, фақат рангуш мондагӣ аст ки уже тайёра, фақат зиндагӣ мекунем. хоб, об сведа аст, гирди хона полни маҳкам аст, дарахтони мевадиҳанда, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, оғил, ҳамин хел аловхона ҳамаш тайёр аст ки дар даруни хона термис, холодильник, кондитсионер ва водопровод ҳамин хел чизо гузарондаги аст ки ва дарахтони мевадиҳанда дорад ки ҷош ҷои нағза мега соҳибшон дар наздикиш масҷид, мағоза, медпук ҳамин хел чизо ҳаст. хоб, фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад. рақамошон дар поёни видео аст, метавонед дигар маълумотша гирем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хоб, дуюм хонаи фурӯшӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Хуросон дар деҳаи Райсавет. обшим 8 сотиқ замин дорад ки 14 хона кардагӣ тайёр аст, якта калидор дорад. дар инҷа об све дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дегдонхона, яъне ки газхона, ҳамин хелчо дар берун ҳамаш кардагӣ ҳасте ки бо сремурокати бардоштагиан ҳамаш тайёрае. хоб, гирди хона полни худ маҳкам аст бадуни азиз, нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки дар наздикиш мактаб, мағоза ҳамин хел чизо дорад. марҳамат на суратоша бинед чӣ хел хона ремонти беҳтарин кардагӣ аст бадуни азиз, срочна сум дар кора мега ба ҳамин хотир мефурӯшем. марҳамат дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, квартира, замин барои реклама кардан, дар номерои имо ватсап ро реклама мемонем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. хоб, сеюм квартираи фурӯшӣ дорем дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Шоҳмансур 2 мешавад, яъне ки ҳазрати Мавлоно. обшим якхонага квартира аст ки дар панҷум ошона қарор дорад, 25 квадрати метре. дар инҷа проекти об ҳамаи свеча мегзаронда метиҳанд, ремонтуш коробка мешавад, яъне ки фақат дар треза часпонда метиҳанд, дигар ремонтша хатор мекунен. проекти ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш мешавад метиҳанд, яъне ки домҳози 4 ошона аст, уже 5-6 уже бардоштисан дӯстони азиз ки то моҳи сентябр октябра месупоранд. ҳуҷҷатҳои хона ҳастанд ки шаҳрнома шуда аст дӯстони азиз. ҳамин одами нав харидагиам квартира бо сабабҳое ки сум лозим шуда ба ҳамин хотир мефурӯшем гуфтага срочна. нархаш 95 000 сомоние ки дӯстон агар кадоме ки наличи мехара гуфтага бо арзонам мекунанд дӯстони азиз, яъне ки ҳамин нархта чон харидаги аст бо ҳамин нархам бо арзон мекунем гуфтага ки бемор дошияд. марҳамат хайр дигар маълумотша хатон гирем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хоб, чорум хонаи фурӯшӣ аст дӯстони азиз ки афсус ки суратош нест, яъне ки ҳамаи маълумотша равон кардагӣ ҳастанд. хоб, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод қарор дорад дар деҳаи Чаманзор, яъне ки пеши молхонаи коҳуна мешавад, кадоме медонад заминои нав. обшим 8 сотиқ замин дорад ки дар хона кардагӣ тайёр аст, хонаи барак временка ремонт дорад, 100% уже одамо зиндагӣ кардаистанд ҳамин оила. дар инҷа об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш проектиш кардагӣ аст ки дар даруни хона магазин кардагӣ ҳастанд ки мағоза айни ҳол ҳамин магазин, ҳамин кӯчашон ҳамин магазин, яъне ки полни худ бор додагӣ аст, савдо кардаистанд. бо се дар дигар хона фундаментош рехтагӣ аст, кати якта калидор баланд рехтагӣ аст. дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад дӯстони азиз, бо якам аз дигар қум, якам аз дигар санг, бо ҳамин хел чизо ҳам доранд ки мехоҳем историкатона давом медиҳем. ҳуҷҷатҳои хона 100% дар наздикиш мактаб, мағоза, масҷид ҳамин хел чизо ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ ки бо вариантҳои алиши ҳам дорад дӯстони азиз, бо квартира ки хона алиш мешавад. марҳамат 800 000 сомон бо арзон ҳам мекунам, метавонед дигар маълумотша аз худашон гирем.
мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хоб хонаи фурӯшӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Хуросон дар деҳаи селхоз ё ки лесхоз ҳамин маълумот аст дӯстони азиз наздикии бозори нав мешавад. обшим 8 сотиқ замин дорад ки дар хона кардагӣ аст хонаи барак временка коробка аст ки камтар рангу бораш мондагӣ аст. хоб дар трезаша мечаспонем медорем зиндагӣ мекунем. як калидорам дорад ва хонаҳо дар оншон калон калон аст бардони азиз. хоб нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад ки срочна сум дар кора меган. дар инҷа об свет дорад дӯстони азиз ҷошам ҷои нағза гуфтагиян. марҳамат дар рақамошон кор мекунад 24 соат метавонем ки дигар маълумоти пураша аз худашон гирен. лайкотон намоён дареғ надорем чӣ хонае ки ба шумо дар корае дар комментария нависед мо ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба қисми квартираҳои фурӯшӣ. хоб квартираи фурӯшӣ дорем дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ лаби роҳи калон дар гуфтагӣ аст бардони азиз яъне ки аниқтар маълумот нест. якхонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад 38 квадрати метр агар ки хоҳен докорматам карда мешавад. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки об свет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом балкон яъне ки стиральни машина холодильник кондитсионер термикс мебел ҳамин хел чизо дорад дӯстони азиз ки бо ҳамаи чизи чораш савдо мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад гуфтага кадоми харидори аниқай муомилаи нағз дорад. рақамошон дар поини видео аст кадомтон агар харидори аниқ бошед метавонем ки занг зада дигар маълумоти пурашро аз худашон гирен. марҳамат. мегзарем ба ҳафтум замини фурӯшӣ. хоб замини фурӯшӣ дорем дӯстони азиз ки қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар наздикии бозори хайр гуфтага ки шаҳраки номон розиқ гуфтага обшим. хоб 6 сотиқ замине ки бо шароитҳои об светаш таъмин аст ки дар инҷа уже одамо зиндагӣ кардаанд ки дар инҷа обш аст ва светам мегзаронен. замини холӣ аст дӯстони азиз ки фурӯхта мешавад бо нархи 95 000 сомонӣ ки ҷои беҳтарина мега соҳибшон ҳуҷҷатош 100% срочна мефурӯше мега. хоб марҳамат рақамошон дар поини видео аст кадомтон агар дар кор бошад 95 000 сомонӣ метавонем ки дигар маълумоти пураша аз худашон гирен. марҳамат. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. хоб квартираи фурӯшӣ дорем дӯстони азиз ки қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дар баҳор 8 гуфтагӣ аст яъне ки дом баҳор 8 ҳамин маълумот аст. обшим духонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад 36 квадрати метр. об свет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом балкон яъне ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки медорем зиндагӣ мекунем. ремонтам ремонти нағза средня дӯстони азиз хай рақамошон аст. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 189 000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад дар назди хона гуфтагаи соҳибшон ва вариантҳои алиши ҳам аст ки метавонем вариантҳои худтона пешниҳод кунем. рақамошон ҳаст маълумоти бештар аз худашон. лайкотон намоён дӯстони азиз ва видеонавори моро падилиса кунем чӣ хонае ки дар кора дар комментария нависед мо албатта мемонем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. хоб ноҳум квартираи фурӯшӣ дорем дӯстони азиз ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аниқтар маълумотош нест. хоб якхонага квартира аст ки дар чорум ошона қарор дорад 36 квадрати метр. дар инҷа об свет гузарондагӣ ҳастанд. хоб ошхона ҳоҷатхона ҳаммом ҳамаш қоидавӣ кардагӣ ремонти беҳтарин дорад дӯстони азиз ки ва хона люкс. дар дарони хона аст термис кондитсионер гарнитур хоб диван уголок шкаф ҳамин хел чизо телевизор бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин намега ки бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. хоб нархаш 260 000 сомоние ки бозам савдо мешавад ҷош ҷои беҳтарина гуфтага соҳибшон. хай рақамошон аст ки бо дигар маълумоти пурашро аз худашон мегиранд. дӯстони азиз шумо агар ҳамхали квартираи фурӯшӣ ё ки хона замин ё ки ягон чизи дигар барои реклама дошта бошед метавонед ки дар номерои имо ватсапи мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. хоҳиш мекунем ки лайкотон намонед ва видеонавори моро падилиса кунед. хеле кори хуб мешавад. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. хоб даҳум квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Қурғонтепа дар ҳамин центр шаҳри обшим квартира. хоб духонага квартира аст ки дар шашум ошона қарор дорад 49 квадрати метр. об свет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом балкон ҳамаш қоидавӣ аст ки ремонти беҳтарини навостройка. дӯстони азиз
бо ҳамаи шароитҳои зиндагии замонавӣ таъмин намега. хоб полуш яъне ки ламинат кардагӣ аст. дӯстони азиз, тралли машина дорад, холодильник, кондиционер, телевизор, термис, кухни, гарнитур, шифонер, духовка, балкон ҳамаш ҳастае ки срочно фурӯхта мешавад. дар наздикиш мактаб, мағоза ҳамаш ҳастае. бисёр гап намезанем бардӯстони азиз, хай дигар маълумот чахтон мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 209,000 сомонӣ, яъне ки қариб 210,000 сомон мешавад. бо ҳамирам арзон мекунем гуфтагиай. марҳамат, квартира беҳади баъд арзон аст. дӯстони азиз, агар кадомтон харидор бошен, бо ҳамаи шароитош тайёр ҳастай, марҳамат, рақамошон дар поини видео. мегзарем ба 11-ум квартираи фурӯшӣ. хоб 11-ум квартираи фурӯшӣ ҳастай. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Шоҳмансур, тарафи 9 километр, канишкаи 15. ҳамин хеле маълумот обшим. як хонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошуна қарор дорад. доми 5 этажа ҳастае ки дар дуюм ошунааш квартира ҳастае. дӯстон 38 квадрати метраи обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ҳастае ки дар наздикиш мактаб, садик, аптека, мағоза, супермаркет, ҳамин хеле чизҳо ҳастае ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 200,000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад. дӯстони азиз, термис, кондиционер ҳамаш аст ва вариантҳои алишам ҳастае. метавонед ки вариантҳоям пешниҳод кунед. марҳамат, кадомтон агар харидори аниқ бошед, рақамошон дар поини видео ҳастае. маълумоти пурра ва 100% аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба 12-ум квартираи фурӯшӣ. хоб 12-ум квартираи фурӯш дорем. дӯстони азиз, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, пеши чимтепа мешавад, ки гипразем чимтепа наздикии бозори деҳқон ва корвонда наздик мешавад гуфтагиай. хоб якхонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошуна қарор дорад. 24 квадрати метраи обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидавӣ ҳастае ки дар наздикиш бозор, мактаб, яъне ки садик, ҳамин хел чизо ҳастае. фурӯхта мешавад бо нархи 160,000 сомонӣ ки бо камтар дига савдо ҳам мешавад ки дар дуруни хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ҳастае. дӯстон, агар ягон маълумотш ба шумо фаҳмо набошад, хоҳед аз худаш пурсидан, марҳамат, рақамошон ҳастае ки метавонед маълумоти пурра ва 100% аз худашон пурсен. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама дошта бошен, метавонед ки дар номерои имо ватсап рӯй кунед. дӯстони азиз, мо дар видеои оянда реклама мемонем. агар чӣ хонае ки ба шумо дар кор бошад, дар комментария нависед ки аз кадом территория то чанд сомон, мо дар видеои оянда дӯстон пешкаштон мекунем. ин буд 12 хонаи фурӯши мо. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои оянда.